ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ. имрӯз 26 май соли 2025 сол срочно квартираи фурӯшӣ равон кардан арзонак бо нархи дастрас эълонаш мекунем. Тамошо кунен, маъқул боша агар занг бизанен бигирен. ногуфтанону бачаи азиз, шумо ки нахарен, ягон дӯсту бародаратон хоҳиши харидор дошта боша агар метавонед поделиться кунен, номеро кабтен, иншоалло ба может бухарам. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Рӯдакӣ 5-6 сурат дальши видеошай тамошо кунен. Фабрика Ленинград, яъне ки дар гардиши Ленинград, духонагаи 66.8 метри квадрата, айни ҳол сехонага кадагиай тамошо кунен. доми 8 этажа, хона бошад дар 7 этаж қарор дорад. нарх 375,000 сомонӣ боз савдо мешавад. бино лифт дора, тирезаҳои хона роҳи калона нигоҳ мекунад. дом дар сари роҳи калон қарор дорад. мардум як қисм ремонт дора, як қисм зиндагӣ дорад. дӯстон азиз, хуласам хеле адресо. анами хона дар ҳолати коробка қарор дорад. срочно сехонага кадагиай, аслан духонага 66.8 метри квадратӣ. хуб, касоне ки мехара маълумоти бештар дар рақамҳои WhatsApp, рақамҳои дастӣ мегзорем. аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг бизанед бародар азиз. хуб, бино дар роҳи лаби роҳи калон, дӯстон азиз, мактаб, масҷид, мағоза, садик, бозор ҳама дар наздикиай, камбуд надора. масъалаи транспортҳо, автобусҳо, маршруткаҳо, таксиҳо ҳамаш таги домда ҳастай. дӯстон азиз, хулас ҷои ободай, срочно савдо карда мешавад. 375,000 сомонӣ. лайкҳоро гузорен, дар канал подписатсия кунед бачаи азиз. баъдан дар таги комментария нависен аз кадом территория шумода хона дар корай. навори баъдина тамошо кунен видеоро. дӯстон азиз, дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен, оиди хона ҳамроҳи ака чахчах кунен. чизе боша барои реклама рақамҳоро мегзорам. заминаи хонаҳай, мошинаи квартираҳай дар WhatsApp дар тарафи дасти рост дар поён мондагии рақаммон рӯй кунен, реклама карда фурӯшта гузорем. як дона лайк монен, хурсанд мешем. дастгирӣ аз шумо хонаҳои арзон аз Саудо ТВ. зиндаву сарбаланд бошед.